тими мунтахаби футболи тоҷикистон таҳти роҳбарии сармураббӣ Усмон Тошев бори аввал дар соли 2021 ба ҷамъомади таълимиву тамринӣ ҷалб гардиданд. Мунтахаби футболи кишвар ба ду бозии дӯстона бо тими миллии Урдун, ки рӯзҳои 1 ва 5 феврал дар Дубай баргузор мешаванд, омодагӣ мебинанд. Ситоди мураббиёни меҳан бо сарварии мутахассиси узбек Усмон Тошев ба ин бозиҳои дӯстонаи санҷишӣ 23 бозингар, аз он ҷумла 3 дарвозабон, 2 ҳимоятгар, 7 нимҳимоятгар ва 4 ҳамлаварро даъват намуданд. дар баробари футболбозоне ки дар дохили кишвар ҳунарнамоӣ мекунанд, 2 футболбоз Давронҷон Эргашев аз бошгоҳи Бунёдкор ва Эҳсони Панҷшанбе аз тими Навбаҳори Узбекистон даъват гардиданд. 27 ба мо ҷамъ шудем, 23 нафар бача. И се рӯз дар син тамриноя гузаронда, 1 число Дубай боз мекунем, Иордания кати 1 число и 5 число. Ба ҳамон ҷоба мо бачаҳо дидан омад дар кор, ҳаракат омад дидан омад дар кор, чутои бачаҳо тайёр, чутои бачаҳо ҳамдигараша мефаҳмад. Аз барои дута бозиба ҳозир мо тайёр кардашем худомон. Камрон омда натонист аз Ҳиндистон, Бобоев Ширидин аз Малайзия, ино дуёшонам омданӣ буданд, лекин аз барои рафтаношон ба мамлакат гашта раванд 14 рӯза карантиношон аст. Ҳамон вақти карантин айни Камрон ба 5 та бозӣ аст. Бобоев ба дахалам 2 та ёки 3 та бозиш аст. Аз барои мо уна ҷоза натонистем. Умарбоев Парвиз ваям чемпионаташ стар шудаш аст. Аз барои мо 3 та бозингарома мо ҷалб карда натонистем, оварда натонистем иҷба. мунтахаби футболи кишвар субҳи шанбе 30 январ ба Дубай парвоз мекунанд, ки дар он ҷо рӯзҳои 1 ва 5 феврал бо тими миллии Урдун бозиҳои рафиқона баргузор мекунанд. Ин вохӯриҳо дар варзишгоҳи Ассотсиатсияи футболи Амороти Муттаҳидаи Араб баргузор мешаванд. ҳар ду бозӣ соати 19 ба вақти душанбе шурӯъ мегарданд. дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар даври дуюми сабқати интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 дар гурӯҳи F 3 бозӣ баргузор накарда дорад. 25 март миллипӯшони кишвар дар душанбе тими Муғулистонро қабул мекунанд. Сипас дар моҳи июн дастаи Усмон Тошев бо тимҳои миллии Ҷопон 7 июн дар сафар ва бо Миянма 15 июн дар душанбе ду вохӯрӣ анҷом медиҳанд. айни замон мунтахаби Тоҷикистон пас аз 5 бозӣ 7 имтиёз ба даст оварда дар гурӯҳи худ дар зинаи сеюм қарор дорад.